3000 нафар ҳаводорони варзиш дар варзишгоҳи бисолагаи истиқлолияти кишвар барои таҷлили рӯзи варзишгарон ҷамъ омаданд. чорабинӣ бо риояи ҳамаи қоидаҳои беҳдошт ва пешгирӣ аз панҷшавии бемории сироятии COVID-19 доир гардид. фосилаи нишаст 2 метр муайян гардида, онро ҳар як нафар риоя намуданд. раиси вилояти Суғ Раҷабой Аҳмадзода дар ифтитоҳи чорабинӣ ҳамаи варзишгарон устодони соҳаи варзишро бо рӯзашон табрик намуда, барояшон муваффақият таманно намуд. сипас ӯ афзуд ки айни замон дар вилояти Суғ 2655 иншооти варзишӣ новобаста аз шакли фаъолияташон ба қайд гирифта шуда, аз он ҷумла 45 варзишгоҳ, 1900 майдончаи варзишӣ, 563 толори варзишӣ, 33 ҳавзи шиноварӣ, 181 маҷмӯъаву иншоотҳои махсуси варзишӣ аз қабили тир, боулинг, фитнес фаъолият мебарад. давоми 2 соли охир дар миқёси вилоят 250 иншооти варзишӣ, аз ҷумла 220 майдончаи варзишӣ, 49 толори варзишӣ, 3 ҳавзи шиноварӣ, 1 маҷмӯъаи варзишӣ ба маблағи 80 миллион сомонӣ, аз он 25 миллион сомонӣ аз ҳисоби бюджети маҳаллӣ ва 55 миллион сомонӣ аз ҳисоби соҳибкорони вилоят сохта ба истифода дода шудааст. با مقصد جذب نوسان جوانان و ورزش در ولایت 44 مکتب ورزشی فعالیت می‌نماید که این یک مکتب مهارت عالی ورزشی، یک مکتب ورزشی ولایتی، 10 مکتب مخصوصی ورزشی، یک مکتب مخصوصی ورزشی ذخیره‌های علمی، 28 مکتب ورزشی در شهر نایه‌ها و 3 مکتب ورزشی تشکیلات جمعیتی حاصلات اتفاق نظری ولایت بودند. در آنها نزدیک 20,000 مدرسان و جوانان از جمله 2232 نفر بانوان و مشغول تمرین قرار گرفته شدند. ҳамчунин раиси вилоят афзуд ки пандемияи COVID-19 таъсири худро ба соҳаи варзиш низ расонидааст. гуфта шуд ки бо пайдоиши бемории коронавирус як қатор чорабиниву бозиҳои варзишӣ тибқи дастури ситоди ҷумҳуриявӣ муваққатан боздошта шуд. раҷабой аҳмадзода афзуд ки шахсе ки ба варзиш машғул аст, ҳамеша бар зидди ҳама гуна бемориҳо мубориза мебарад. با وجود جای داشتن محدودیت‌ها در ولایت بخشیده به روز ورزشگران جهت دریافت جام رسیده از روی 3 نمونه ورزش برای اقبال صحیح بین مردان و زنان، قیدرانی بین جوانان و کمانسالان، ایجاد کمانبری بین کمانسالان و جوانان مسابقه گذرانده شده. والیبال این روز قدردانی کرده می‌شود. مقصد از این اقدام ترغیب از حیات صحیح معین نمودگی ورزشگران بهترین و دستگیری آنها به حساب رفته مسابقه‌های مذکور ضمن دستور سیاست جمهوریوی با پیش‌نهادی حتمی مکان برگزاری مسابقه‌ها، رعایت قاعده‌های بهداشتی، فاصله اجتماعی و معیارهای بهداشتی از خواب روزه دایر گردیده. сипас ба варзишгарони беҳтарин мураббиён, кормандон ва собиқадорони соҳаи варзиши вилоят сипоснома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. ҳамчунин тибқи қарори раиси вилоят аз санаи 6 августи соли ҷорӣ дар бораи гузаронидани мусобиқаи вилоятӣ барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Суғ аз рӯи намудҳои варзишӣ волейболи соҳилӣ, қайиқронӣ ва камонварӣ баргузор шуда, ғолибони мусобиқа бо ҷом, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. санаи 7 августи соли равон мусобиқа оид ба қайиқронӣ бо номи ҷоми раиси вилояти Суғ гузашт. ман дар масофаи 1000 метр ҷои аввалро ишғол намудам. солҳои 2016, 2017 ва 2018 дар ҷоми Осиё иштирок намуда ҷойҳои 2 ва ҷойҳои 3-ро ишғол намуда омадаам. айни замон ман ҳозир ба олимпиадаи Токио ки соли 2021 мегузарад тайёрӣ дида роҳхат ба он гирифтанро ҳаракат карда истодам. Я, Муминова Софья, участвовала по байдаркам и заняла 3 место. В этот торжественный день я поздравляю всех участников, кто занимается спортом, кто очень любит спорт. якчанд нафар варзишгарон ва собиқадорони соҳа бахшида ба рӯзи варзишгарон табрикоти хешро расониданд. ман аз номи собиқадорони варзиши вилояти Суғ ҳамаи варзишгарони вилояти Суғро бо иди имрӯза сидқан табрик таҳният гуфта, барояшон аввалан саломатии комил, умри бардавом, хонаободӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии байналхалқӣ барояшон фақат камёбии нав ба навро таманно менамоям. ҳамаи варзишгарони Тоҷикистонро бо ин рӯз табрик мегӯям ба онҳо саломатӣ ва дар оянда ба ҳамашон
пешравӣ ва бурдбориҳо таманно дорам. имрӯз рӯзи варзишгарон аст. Ҳамаи варзишгаронро бо ин рӯз табрик гуфта ба шоҳ Хонаободӣ ва ҳамавақт бурдбориҳоро таманно дорам парчами Тоҷикистонро ҳамавақт боло бардоред. дар охир варзишгарони вилоят маҳорати худро намоиш дода гузашти варзише доир намуданд. гузорши Саид Мухтор Ҳусейн Анвар, Мафтуна Шукурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.